як садист ки дӯстдухтари худро ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ки номи дӯстписари собиқашро гирифтааст куштабуд ба даст афтод. салом дӯстони азиз, ҳозир ман ин қиссаро ба шумо кӯтоҳакак мефаҳмонам. Фидел Лопеси 26 сола барои куштори ваҳшонаи Мария Немет ба ҳабси абад маҳкум шуд. мард рӯдаҳои дӯстдухтарашро канда, сипас як шишаи шаробро ба аврати духтар андохтааст, зеро вай ҳангоми алоқаи ҷинсӣ номи дӯстписари собиқашро ном гирифтааст. ба навиштаи Дейл Майл, ҳамин ҷавон яъне Лопес, ҳамин одаме ки кушторро анҷом додагай, таҳти фишор гуноҳиша ба гардан мегирад, яъне ӯро таҳдид мекунанд ки ҳукми қатл медиҳанд агар иқрор накунад ба гуноҳи худаш. вай ҳамин сабаб иқрор мекунад. дар иёлоти муттаҳидаи амрико мудофиаи додгоҳи Фидел Лопес як қотили бераҳм ки гуноҳашро то охир рад мекард ба охир расид. пас аз куштор худи мард ба полис занг зада хабар додааст ки дӯстдухтараш пас аз алоқаи ҷинсӣ дағалона худро бад ҳис кардааст, яъне ба полисҳо дурӯғ гуфта ки дар ҳамин вақт худша бад ҳис кардааст. ҳангоме ки полисҳо ба сари ӯ омаданд, ӯро дар болои ҷасади Мария гиря мекардагӣ дарёфтанд. полисҳое ки ба ҷои ҳодиса расида буданд аз хуни дар ҳама ҷо, дар вана, дар девор ва ҳатто дар шкафча дида дар ҳайрат монданд. Фидел Лопес дар аввал ҳамаи иттиҳомотро алайҳи худ рад кард ва иддао кард ки аз худи духтар ҳангоми алоқаи ҷинсӣ аз ин мард хостааст ки аз ин шиша истифода барад. боз ҳам ба ҳамин ҷаш дурӯғ гуфтай, гуноҳа то охир иқрор накардай, мақсад ба гардан нагирифтай ва бори сари мурда кардай ки как будто ҳамун духтар худаш аз ӯ хостай ки бо ӯ чунин рафтор кунад, яъне ба гуфти ин мардак ҳамун духтар хостай ки ӯро бикушад. аммо чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, таҳти фишоре ки ҳукми қатл натиҳанд ба гуноҳаш иқрор шуд ва билохира рӯзи панҷшанбе 8 октябри соли 2015 ӯро ба ҳабси абад маҳкум карданд ва ягон вақт ягон хел таҳти ягон намуд заллок ӯро озод намекунанд.